Хуршед Хидиров аъзои дастаи эстрадаи навтаъсиси сабои шӯъбаи фарҳанги ноҳияи шаҳри нав иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии Точикистон Ватани азизи ман мебошад. ӯ дар се давр ҷамоавӣ, ноҳиявӣ ва минтақавӣ хеле комёб гашта дар даври ҷумҳуриявӣ иштирок намуда, дар номинатсияи навозандагии эстрадӣ дар навозиши гулчини оҳангҳо соҳиби ҷойи сеюм гаштааст. иштирокчии озмуни Точикистон Ватани азизи ман ҳастам. ман аввалан минатдории худро ба пешвои миллат, ба президенти хидмат муҳтарам эмомалӣ раҳмон арз мекунам ки ба мо ҷавонон чунин озмунҳоро ташкил намуданд. мо дар онҷа ширкат варзидем, ҳунари худро нишон додем, чанд қад чизҳо омӯхтем. онҷа мо хеле хурсанд ҳастем ки чунин озмунҳоро ташкил намуданд. минатдории худро ба ҳама баён мекунем. Хуршед Хидиров дар хона ва дар шӯъбаи фарҳанги ноҳияи шаҳри нав пайваста бо ҳамкорон машқу тамрин мекунад ва аҳли ҳунари ин дастаи эстрадии навтаъсиси сабо ҳамеша кӯшиш менамоянд оҳанг ва навозишҳои нав ба нав эҷод кунанд. ҳунармандони он дар ҳамаи чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ иштироки фаъолона доранд. падару модари Хуршед Хидиров низ аз санъату истеъдоди фарзанд фахр мекунанд. мегӯянд ки дар таълиму тарбияи фарзандашон хато накарданд ва ҳатто аз даврони кӯдакии ӯ хотирае низ доранд. аку санъаташ ҳама вақте ки акеш аккордеон барафтан пас баъд амо вақти вай ба инам ҳамон майда буд ҳамон завқ кард. ҳамин барои фарзанда ҳунарманд кардан хай меҳнати хеле худашам меҳнати калон кард. мо ҳунам падару модар нигоҳ карда наштем, ҳамин ҳаракат мекардем ки санъаткор шаваду мисол ҳамон меҳнатош буд ки манам меҳнатошам хело меҳнати нағз кард, хай ёд гирифт ҳамин чизоя. мисол ҳаракат мекунад ки давлат ба ҳамон халқ ба хизмат кунад. бояд гуфт ки озмуни мазкур ба муносибати сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Точикистон ва бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, баланд бардоштани мақому маҳорати касбӣ баргузор мегардад.